Азизонам, сабр талх аст, лек ба худ ширинӣ меорад, чун мегӯянд, меваи сабр ширин аст. Як марду зан ду писар доштанд. Рӯзе мард ба занаш мегӯяд: «Занак, чӣ мешавад, паёмбарамонро ба меҳмонӣ даъват кунем?» Баъдан зан мегӯяд: «Бисёр хуб мешавад». Мард кордро гирифта, як гӯсфанд дошт, ҳамонро мехоҳад, ки қурбонӣ кунад ва бикушад. Зан бошад, нони гарм мепазад. Ҳангоме ки Расули Худо бо саҳобаҳояшон дар роҳ буданд, мард гӯсфандро мекушад. Баъд ҳарду писараш мебинанд, ки падарашон чӣ гуна гӯсфандро мекушад. Яке хурдӣ буду дигаре калонӣ. Ҳарду писарҳо болои бом баромада, калонӣ хурдиашро бо корд сарашро мебурад. Ин кори онҳоро падару модарашон дида, доду фиғон мекунанд. Писари калонӣ аз тарс худашро аз болои бом ба поён мепартояду хуллас, ҳарду писар аз олам мегузаранд. Мард аз занаш хоҳиш мекунад: «Занакҷон, сабр кун, ки меҳмонҳоро ба хурсандӣ пешвоз гирему гуселонем, баъд мардумро ба ҷаноза даъват мекунем». Зан, ки бо тақво буд, пуртоқат буд, сабурона буд. Дар ҳамин вақт пайғамбарамон бо саҳобаҳошон мерасанду зану мард онҳоро бо хурсандӣ пешвоз мегиранд. Ду фарзандаш аз олам гузаштасту бо хурсандона меҳмонҳоро пешвоз мегиранд. Ягонтаи мо инро тоқат карда метавонем? Дастархон мепартоянду хӯрок меоранд. Баъд Расули Худо ба мард мегӯянд: «Фарзандҳоят куҷо?» Мард мегӯяд, ки дар берун бозӣ карда истодаам. Баъд пайғамбар мегӯянд, ки фарёд кун, биёянд. Мард ҳеҷ чиз намегӯяд. Боз хоҳиш мекунад: «Фарёд кун». Мард чизе нагуфта фарёд мекунад, аммо ҳеҷ садо набуд. Ду бор фарёд мекунад. Дафъаи сеюм фарёд мекунад, ки ҳарду писарашро дар пеши чашмаш мебинад, ки давон «Бале, падарҷон» гӯён меоянд. Ҳайрон мешавад. Паёмбари Худо мегӯянд: «Эй мард, мо дар роҳ будем, ки хабари марги фарзандони туро фаҳмида будем. Ин бо сабри туву ҳамсарат, ки Худованд дид, аз нав ба шумо фарзандҳоятонро дод». Бале, азизони дил, шояд бисёриҳо ба ин гуфтаҳо бовар надошта бошанд, лек меваи сабр ширин аст. Худованд ҳамеша ҳамроҳи сабурон аст. Бинобар ин дар зиндагӣ сабур бошед.